Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Ном ман Зоир аст. Касе дар канал меҳмонед, марҳамат подписатсия кунед, лайк монед, комментарий бинависед. Ман ҳамин каналро ташкил кардем ба хотири чӣ? Ба хотири ҳамин муҳоҷирон. Худ ман муҳоҷир будам, дар стройка кор мекардам, лапоткада дворникӣ мекардам. Ина аз соли 2010-12 басш кардем. Зиндагӣ дигар хеле шид бародарон. Имрӯз аю хандимансист, аю ҷо як объекта буд кардем. Ис омадем 400 километр. 400 километр омадем, ин раби ҷа гарма. Тарафи юг омадем, да, тарафи ҷануб. Ҳаво гарма, уҷа барф занагӣ. Имрӯз кори мо чи аст? Кори мо нами киндора ина овардан саҳар имрӯз баъд обед шудан. Ҳамин киндора бурдан уҷада лижнёвка мекунем дар болота. Барои чи лижнёвка? Барои ки болота уҷада свайбой меоянд. Свай мезанем. Свай барои чи мезанем? Свай дар бораи чи мезанем? Барои устолба. Уҷада мо у объекта турбаи нефт ховондем, иҷада мо сими високовольтӣ мекашем. Фақат аз шумо фақат лайк, дастгирӣ ҳамин кори хайрманда шумо қабул шед. Хуш кунед хитона, қабул шед. Дастгирӣ кунем, фақат тамом. Ина киндара бина арча. Арчаи свежа, ин нав бирдагианаш, омардагиан. Тамом нами қадар. Ҳозир мо давом метем видеоро, мебинем чӣ хел мемонем. Агар хоҳи соҳиби ҳамхели экскаватор шидан, марҳамат канали манда будро подписатсия кун, ҳама информатсия ҳаста. Номрои телефони ман 8921 908 0748. ин одамоеро ки мегӯянд ки номро дака бинависед. Комментарийро бисёртар нависед. Видеоро давом метем. Анака нигоҳ кунем дӯстон. Хе бегардонем стрелара, у рафиқи мо ҳозир пуш мекунад. Тамом. Мо хе мевардорем. Погнали, на бардоштем катара. тамошобинон гиромӣ нами қакора нами
мемонем он пиш показе. Инам бардорон флажока. Я 20 метр дига. Тамом. Инам какора инам имрӯз инам мо пашмо нишон бутум. Инам какор кардем ина. Я 10 метр мондем, тамом як машина. Инҷа қишлоқ нест, хона пона нест, связ нест, нами проблема. Тамом фақат шумо дастгирӣ кунед. Я тамошобинон имрӯзна видео тамом шид. Контент гуфтем рӯзҳои ис каска барои чи каска дар кора, барои ки инҷа мумкин неста. Штраф мекунам. Бе каска бигардед. Фақат шумо подписатсия кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед, тамом. Аз шумо хоҳиш мекунам. Ҳаме ягон камбағал бина ҳавасманд шава ки ҳаме тоҷик на ин ки фақат лапотка дворникӣ мекуна, разнорабочий стройкада кор мекуна. Ҳаме хеле дар панои Аллоҳ бошед. Номро ма гуфтам то.